салом алейкум дӯстон. имрӯз қайлаи помидор тамак тайёр дорам барои зимистон. То баҳор мехӯрем. дар ин қайлаи помидор 80 кило помидор, 40 кило қалафури булғори сурх, 1 литр равған, 1 кило намак меандозед, мековед то қайла шудан, то паста шудан. қариб тайёр шудан. каме укроп майда карда меандозед ва дар дег меистад, хунук мешавад. баъд гирифта дар бонкаҳо ё каструлҳои сирдор мемонед. мо занҳо ғайри кор, ғайри кори давлатӣ бо ҳамин хел дар хона машғули кор ҳастем. зиёд инсонҳо савол медиҳанд, ба саволҳои мо ҷавоб намедиҳед сари вақт. мо ғайри кор боз дар хона анам хел кор мекунем. зиндагӣ, ҳаёт, саломат бошед.